Бобо Холдорбой. Ҳа, бобо Холдорбой. Лаббай, лаббай, биё. Ҳасти хонада? О, биё, биё. Э, ошно, ошно. Биё, биё, ошно, биё. Худо. Салом алейкум. Салом алейкум, мебоши, камтар. Кора хуб. Сену сол умрум сарнишеб шидаги, айҷа хеста наметон. Садиқ, саломатӣ, ай бала биши, ай бала биши. Не, соза, соза, тинҷа, ҷон соза. Биши, бача. Соза ҷон, баъд. Соза янга, корокотон хуба, ҳама тарафа тинҷ. Худо ба шукр. Худо И нахе, саломатӣ хубе, ҳама тарафа тинҷа. Шукр, ман ҳам тарафи Душанбе омадам, гуфтам я ошнома хабар бигирем, чикор кард, чӣ ҳол дора. А, бисёр хуб кардӣ, бисёр хуб. Шунидам ки мол ҳола фурӯхтӣ. А. Сурукор ҳазор омада. Мол ҳола фурӯхту, занак. О, занак. Эй, ҷурай мо, ошнои мо да як шорпо биёр, ҳа. Ҳада ку як шорпо биёр. Ошнои мо омада, биёр шорпо. Ана ки ба бобои Холдорбой, ин мол ҳола фурӯхтӣ. Ҳамаша фурӯхтум. Мол, гов, пода, ҳола, ҳала ҳамаро фурӯхтум, ҳатто кашар пошара ҳамаро фурӯхтум. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Ман як чиро нафаҳмидум, бобои Холдорбой. Хоб. Во ина зана дар пеш шиштагӣ, дар пеш тай, бо инам зана гуфтасти, и чӣ хеле шик, нафаҳмидум. Ахай, дуюм зана гирифтум, ҳаме пул боша, ҷангалга шӯрбо меган ко. Э, қан пазан, қан. Ахай, умри иш камтар сарнишеб шидаги, ахи уша бо нав гирифтум, янга ёшта. Ҳалолут буд. Мега, ҳар касе хӯрду гашт, ӯ бурд. Мол Касе ҳола, мол ҳола фурӯхтум, дута долан гирифтум, каса ҳазар да сар додум. Якташ барои ира, якташ барои ура. Қан табдан, Барои қан дута. табдан. Чӣ хеле ки гуфтум, мега ки касе ки хӯрду гашт, ӯ бурд. Худо. Касе ки ҷамъ кард, нахӯрд, худаш мурд, янга бо дигаро хӯрд. Ҳа, тоғро мега, бача. Тоғро. Ошу чава, ош дар дунё Тоғро. бихӯ, бигард. Овқата биги, Ана овқата биги. Мол ҳоло ҳамаро фурӯхти, сурука. Фурӯхтум, ҳа. Фурӯхтум. Сурукам фурӯхти, сурука. Ҳамаша фурӯхтум. Галаи подарам фурӯхт, подар. Ҳамаша фурӯхтум. Галаи Кашар асп. пашар, мол, замин, помин ҳамаро тоғра карда фурӯхтум. Э, қан Ана дута дута долан гирифта, каса ҳазар да сар додум. Дута долан. Ина зани ёш гирифтум, худо ба шукр. Бобои Холдорбой. Лаббай, бача. Ака, ту дӯсти ма, дӯствор гап мезанам, кори безеб кардӣ. Барои чӣ? Оз диди ки ҳама дунёда коронавирус омада, ними дунё мурда иста. Ин аллакай Тоҷикистони хумондам омада, чандта одамо бемор шидиянд, чанд каси дигашон аллакай бандагӣ кард, вафот карданд. Э, не, э? О, Э, ба ё ҳоли доланои ма чӣ мешуда боша? Э, бобои Холдорбой, мо дар чӣ хаёл, и қалиқи мо дар чӣ хаёл, одамо нимуш мурда рафта истани ки боша, дуланои ма чӣ мешида боша.